салом алейкум бародарони азиз, подписчикони ҷомиҷон тв. дар навори имрӯза укроб аст. чӣ тавр тайёр кардан дар кор, чӣ тавр нӯшидан дар кор барои кадом дардҳо фоидабахш аст, ҳозир ҳамашро ман барои шумо гуфта мегузарам. укроб ин беҳтарин чиз аст. дар як рӯз 3 бор 3 қуртӣ метавонед, яъне ки 100 грамм то 200 грамм нӯшидан дар як рӯз хеле фоидаи калон дорад. касоне ки бехобӣ, вазъияти бехобӣ доранд, рӯдаҳо дамиш доранд ва проблема дар хичакошон бошад, пешобдон, беҳтарин дору аст. боқӣ сарбаланд бошед, бемор нашавед, худро эҳтиёт кунед. салом алейкум бародарои азиз, подписчикони ҷони ширини маҳ. манам бо шумо ҷомиҷон тв. яъне дар навори имрӯза мебинем укроб анами укроб чой карда нӯшидан дар кор. ами укробро мегирем, дар анахи банка меандозем, аз болош оби ҷӯшомадагиро мерезем. 40 дақиқа, баъди 40 дақиқа ягон чиқати полидан дар кора. беҳтарин дору барои санги гурда, барои тоза кардани хичак, пешобдон, барои бодронӣ, касоне ки шикамашон дамиш мекунанд. вақте ки рӯдаҳо дамиш кард, хоб рафтанам чиай бароҳат намешавад. барои анамиянам хеле тайёр мекунем. баъди 40 дақиқа насиб бошад тайёр меша. метавонед ки бинӯшен. ай 3 қурт болода.